ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. бинандагони гиромӣ, нахуст мутаваҷҷеҳ бошед ба паёми шодбошии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба муносибати соли нави милодии 2024. ҳамдиёрони азиз, соли нави мелодии 2024-ро бо умеду орзуҳои нек ва нияту нақшаҳои нави созанда истиқбол мегирем. Бигзор соли нави мелодӣ барои ҳар як хонадони шумо соли сулҳу оромӣ, таҷаллии хуршеди орзуҳо, субҳи пурсафои саодат, файзу баракат ва пешрафту дастовардҳои навин гардад. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мардуми сарбаланди Панҷакенти бостониро бо соли нави мелодии 2024 табрику муборакбод намуда, ба ҳамаи шумо рӯзгори хушу осоишта, хушбахтиву сарбаландӣ ва муваффақияту комёбиҳои беназирро таманно мекунад. соли наватон муборак, ҳамдиёрони азиз. муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз иншоотҳои соҳаи кишоварзӣ дидан намуданд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои дар фасли зимистон захира намудани маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини бозори дохилӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. ҳоло дар 8 сардхона ба миқдори зиёд маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ нигоҳдорӣ шуда, ҳамчунин кишоварзон сабзавоту картошка ва пиёзро бо усули маъмулӣ дар хонаҳояшон захира кардаанд. зимни боздиди муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз сардхонаи соҳибкор Фарҳод Илёсов маълум шуд ки инҷо беш аз 140 тонна сабзӣ ва 20 тонна картошкаи тухмӣ дар шароити мусоид нигоҳдорӣ ва мутобиқ ба талабот ба бозор бароварда мешавад. ҳамчунин сокини деҳаи дашти малаи ҷамоати деҳоти Соҷина Раҳим Фахриддинов аз 3 гектар замини саҳмаш беш аз 180 тонна пиёз рӯёнида, онро дар ҳавлии худ ва фарзандонаш барои нигоҳдорӣ гузоштааст. ҳоло ӯ бо харидорон ҷиҳати фурӯш машварат дорад ва барои кишти барвақтии картошка низ тухмӣ захира кардааст. чунин захираи фаровони сабзавоту мева дар дигар сардхонаҳо ва хонаҳои деҳқонон низ зиёд аст ва он ба танзими нарх дар бозор мусоидат мекунад. ҳамчунин зимни боздид муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз пойгоҳи обкашии Дупула ки тавассути он беш аз 2200 гектар замин обёрӣ мешавад, гуфта шуд ки инҷо барои обёрии 220 гектар заминҳои ҳудуди деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ таҷҳизоти нави ҳозиразамони обкашӣ насб шудааст ва ҳоло насбу хобонидани қубурҳо то ин мавзеъ идома дорад. ин таҷҳизот ва қубурҳо бо саҳмгузории сокинон, мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва идораи обёрӣ ва беҳдошти замини ҳавзаи дарёи Зарафшон харидорӣ ва насб карда мешавад. соҳибкор Маҳмудҷон Боялиев чанд сол қабл дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм 5 гарбхона сохта, онҷо парвариши помидору бодиринг ва дигар сабзавотро ба роҳ монда буд. ҳоло дар паҳлӯи он дар масоати 30 ҳисса насби гармхонаи нав идома дорад. дар ин гармхонаҳо рустанӣ аз тариқи обёрии қатрагӣ бо обу нурӣ таъмин карда мешавад. зимни боздиди муовини раиси вилояти суғд ва раиси шаҳри Панҷакент соҳибкор иттилоъ дод ки ҳоло дар гармхонаҳои мавҷуда омодагӣ ба кишти сабзавот оғоз шуда, баробари ин сохтмони қисмати дуюми он идома дорад. дар идомаи боздид ҳамчунин аз вазъи кишти тирамоҳӣ, истифодаи заминҳои лалмии ҳудуди ҷамоати деҳот шинос шуда, барои дар оянда обёрӣ намудан ва бунёди боғу тогзор дар ин ҷо мулоҳизаҳо баён карда шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиғов.
дар деҳаи навоботи ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 деҳа ба номи афсари шуҷоъ ғолибҷон абдунабиев гузошта шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар даврони истиқлол дар заминаи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат арҷгузорӣ ба шахсоне ки дар роҳи расидан ба истиқлол, дифоъ аз ватан, ҳимояи марзу буми он ҷонисорӣ карданд, ба ҳукми анъана даромадааст. афсари мақомоти амнияти кишвар, зодаи деҳаи навоботи ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри Панҷакент Ғолибҷон Абдунабиев, ки соли 2022 дар роҳи ҳифзи марзу буми ватан ҷони худро нисор кардааст, аз зумраи ҳамин гуна ҷавонмардони далеру шуҷоъ буд. ба хотири арҷгузорӣ ва гиромӣ доштани хотираи неки ин афсари шуҷоъ ва меҳандӯст, бо ибтикори муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, бо қарори Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд аз 29 сентябри соли 2023 таҳти рақами 433 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 зодгоҳаш ба номи ин ҷавонмард гузошта шуд. дар муассисаи таълимӣ бо иштироки ҳамхидматон, омӯзгорону муҳассилин, сокинони деҳа, маросими ба номи Ғолибҷон Абдунабиев, гузоштани таълимгоҳ ва пардабардорӣ аз рӯи лавҳаи ёдгорӣ баргузор шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни суханронӣ дар ифтитоҳи маросим корнамоии ин афсари ватандӯстро, ки дар роҳи ҳифзи марзи кишвар ҷонашро қурбон намуд, нишони олии садоқат ба ватан, пешвои муаззами миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намунаи ибрат барои ҷавонон унвон намуд. омӯзгорон, устодони ин афсари далеру ҷонфидо аз замони таҳсили ӯ хислатҳои ҳамида, далерию ҷасораташ ёд карданд. падари Ғолибҷон Абдунабиев ба пешвои муаззами миллат барои гиромидошти хотири фарзандаш изҳори сипос намуд. барномаро идома медиҳем. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳи сардори шӯъбаи шаҳрии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон собиқадорони мақомоти амниятиро аёдат намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ҳамасола санаи 28 декабр дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. дар ҳамин замина раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва сардори шӯъбаи шаҳрии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Сироҷиддин Сафарзода ба дидорбинии афсарони мустафии мақомоти амнияти миллӣ Насриддин Низомов ва Амондулло Насруллоев рафта, онҳоро бо рӯзи кормандони мақомоти амнияти миллӣ ва соли нави мелодӣ табрик карданд ва тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. зимни суҳбат аз фаъолияти шоиста ва содиқонаи онҳо дар ҳифзи амнияти давлат, сулҳу субот дар ҷомеа, тарбияи ҷавонон ёдоварӣ карда, ба онҳо саломатии бардавом орзу карда шуд. афсарони собиқадор изҳор доштанд, ки онҳо дар таҳкими сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тарбияи ҳуввияти миллӣ, зиракии сиёсӣ ва ватандӯстии ҷавонон ҳарчи бештар саҳм мегузоранд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. идомаи барнома. ба муносибати соли нави мелодии 2024 раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бошандагони хона интернати пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакентро табрик намуда, ба онҳо тӯҳфаҳои соли навиро тақдим карданд. дастгирию пуштибонӣ аз дармондагону эҳтиёҷмандон, беморон, шахсони танҳо, ятимон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса пешрӯи муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва дар ин замина мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои зиёдеро амалӣ мекунад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо ҳамроҳии намояндаи мақомоти иҷроии
иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд Бахтиёр Ёқубов бошандагони хона интернати пиронсолон ва маёбони шаҳрро бо соли нави мелодии 2024 табрик намуданд. зимни паёми табрикотӣ гуфта шуд ки ба ғамхорӣ фаро гирифтани табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ дар паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат таъкид шудааст ва онҳо пайваста аз ғамхории ҳамаҷониба бархурдор ҳастанд. ҳамчунин барои бошандагони хона интернати пиронсолон ва маёбони шаҳр дастурхони идона, барномаи фарҳангӣ ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. собиқадорони меҳнат ҳамеша зери таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат қарор доранд. дар арафаи соли нави милодии 2024 раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода собиқадорони меҳнатро аёдат намуда, онҳоро бо соли нави милодӣ табрик намуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша меҳнати софдилонаи собиқадоронро қадр мекунад ва ҳаёту фаъолияти пирони рӯзгор барои насли ҷавон намунаи ибрат аст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар арафаи соли нави мелодии 2024 собиқадори соҳаи маориф Ҳалима Саъдуллоева, собиқадори соҳаи саноати шаҳр Ниёз Муҳаммад Ансорӣ ва собиқадори соҳаи савдо Миноқулова Басираро аёдат намуд. зимни дидорбиниҳо таъкид гардид ки соли 2023 барои мардуми тоҷик соли бобарор буда, дар ин сол рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар таъмин карда шуд. бо роҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфта, барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардид ва дар соли оянда низ барои расидан ба ҳадафҳои созанда чораҷоӣ карда хоҳад шуд. ҳамчунин ба собиқадорони меҳнат мукофотҳои пулӣ ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. дар навбати худ собиқадорон низ барои таваҷҷӯҳ ва дастгирии доимаи давлату ҳукумат изҳори миннатдорӣ баён карданд. дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент конфронси илми адабӣ бахшида ба 115-солагии қаҳрамонии Тоҷикистон академик Бобоҷон Ғафуров таҳти унвони Бобоҷон Ғафуров муаррифгари таърихи миллати тоҷик баргузор гардид. ин маънӣ дар конфронси илмии адабӣ ки тибқи супориши раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва бо ибтикори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар кохи фарҳанги шаҳр бахшида ба 115-солагии қаҳрамони Тоҷикистон академик Бобоҷон Ғафуров бо иштироки доираи васеи намояндагони муассисаҳои илмии омӯзгорӣ, зиёёни шаҳр ва ҷавонон баргузор шуд, борҳо таъкид гардид. конфронсро раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо сухани ифтитоҳӣ ҳусни оғоз бахшида аз хидматҳои бузурги ин абармарди миллат дар рушди Тоҷикистон, бозкушоии таърихи ғановатманди миллати тоҷик, нақши шоҳасари тоҷикон дар таҳкими худшиносӣ ва ҳуввияти миллӣ, бузургдошти хидматҳои ӯ аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар намуда аз ҷумла афзуд. қаҳрамони Тоҷикистон, муаллифи китоби Тоҷикон Аллома Бобоҷон Ғафуров яке аз шахсиятҳои барҷастаи сиёсии давлатӣ, илму фарҳанги миллати тоҷик мебошад ки давоми садсолаҳо ҳамчун симои мондагор ва ифтихори миллати кӯҳанбунёди тоҷик дар саҳифаҳои таърих ва ҳофизаи наслҳо абадан боқӣ хоҳад монд. фарзанди фарзонаи миллат, ходими номдори давлатию сиёсӣ, қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров тамоми ҳаёт ва фаъолияти худро ба гирдоварӣ, бузургдошти таърихи миллати тоҷик ва манзури ҷаҳониён гардондани он бахшидааст. академик Бобоҷон Ғафуров муаллифи беш аз 400 асару мақолаи илмӣ ва илмию оммавӣ мебошад. китоби Тоҷикони Бобоҷон Ғафуров оинаи тамаддуни миллати тоҷик, хазинаи бебаҳои таърихи ниёгон ва шуҷоату бузургии тоҷикони устод мебошад ки муҳимтарин сарчашмаи илмию таърихии миллати тоҷикро барои наслҳои имрӯзу фардо баррасӣ намудааст.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақому рисолати бузурги алома Бобоҷон Ғафуров баҳои баланд дода, дар суханрониҳои хеш борҳо иброз карданд. Дар ташаккули ҳар халқу миллат бузургоне ҳастанд, ки номи онҳо дар ҳеҷ давру замон аз хотири мардум фаромӯш намешавад. яке аз чунин чеҳраҳои мондагор, фарзанди фарзонаи миллат, қаҳрамони Тоҷикистон, академик Бобоҷон Ғафуров мебошад, ки ҳамчун ходими барҷастаи сиёсиву давлатӣ ва роҳбари аввал дар рушду пешрафти ҷумҳурӣ ва ҳамчун олим ва муҳаққиқ дар омӯзишу таҳқиқи таърихи халқи тоҷик ва ташаккули мактаби илми таърихшиносии миллат нақши бориз гузоштааст. таҳти сарпарастии пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллат, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, ифтихори ватандорӣ, таҳкими ҳофизаи таърихӣ ва ба ин васила шинохти нақши халқи кӯҳанбунёду фарҳангсолорамон дар рушди тамаддуни инсоният дар китоби мондагору пурарзиши академик Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» ва дигар асарҳои таърихӣ инъикос ёфтанд. боиси ифтихор аст, ки дар ин заминаи сиёсати фарҳангдӯстонаи пешвои миллат бахшида ба 115-солагии алома Бобоҷон Ғафуров озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикон оинаи таърихи миллат баргузор гардид, ки ин тадбири маърифатӣ барои баланд бардоштани ҳофизаи таърихии наслҳои гуногуни кишвар ва омӯзиши амиқи ин китоби пурарзиш нақши равшан гузошт. пешвои муаззами миллат дар китоби чеҳраҳои мондагор фасли алоҳидаеро бо номи олими тавоно ва арбоби барҷастаи сиёсиву давлатӣ ба гиромидошти хидматҳои алома Бобоҷон Ғафуров бахшиданд. дар ин ҷо хидматҳои ин фарзанди некхоҳу дурандеши халқу миллат дар ҷодаи хомӯш кардани ҷанги шаҳрвандии солҳои 20-30 асри 20, ки ба босмачигарӣ пайванди амиқ дорад, махсус таъкид шуда, муаллиф нақши Бобоҷон Ғафуровро дар пешбурди соҳаи кишоварзӣ, саноат, фарҳанг, маориф ва тамоми бахшҳои ҳаёти иҷтимоӣ ёдрас шуданд. бо як фармудаи бунёдгузори Тоҷикистони навин, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хулоса намудани ин навишта ҳусни андешаҳои моро хоҳад афзуд. Тоҷикон воқеан шиносномаи миллат аст. дар идомаи конфронс доктори илми филологӣ Ҷовид Холов чун гардонандаи конфронс, номзади илми таърих бостоншинос Абдурауф Разоқов, устодони коллеҷи омӯзгории Комилҷон Аҳроров, донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Парвина Шукурова, коллеҷи тиббӣ Абдуманон Ҷумаев ба ҳозирин сабабу омилҳои эҷоди асари мондагори Тоҷикон, фаъолияти сиёсию илмии Бобоҷон Ғафуров ва шӯҳрати ҷаҳонии ӯро матраҳ намуданд. шоир Исмоил Зарифӣ, ҷоизадори даври ҷумҳуриявии озмуни Тоҷикон оинаи таърихи миллат, донишҷӯи коллеҷи тиббии Меҳрона Худойбердиева ва дигарон мулоҳизаҳои худро дар бораи ҷойгоҳи осори илмӣ ва хидматҳои мондагори қаҳрамони Тоҷикистон академик Бобоҷон Ғафуров пайваста мутоила намудани асари безаволи Тоҷикон ва нақши он дар таҳкими ҳуввияти миллӣ баён доштаанд. чунин конфронсу нишаст ва ҳамоишҳо бахшида ба 115-солагии ин фарзона фарзанди миллат дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳр баргузор шуданд. гузориши Майсарат Илоева ва Хаём Ҷураев. ба муносибати соли нави милодии 2024 ва 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд Раҳмон Қулкаримов роҳбарият ва кормандони комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакентро табрик намуда ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуд. вакил содиқ ба халқу миллати худ аст. вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд ва аъзои фаъоли кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Раҳмон Қулкаримов, ки мунтазам дастурҳо ва супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро сармашқи кори худ қарор додааст.
дар арафаи соли нави милодии 2024 ва 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон раҳмонқул каримов ба кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент ташриф оварда кормандонро бо тӯҳфаҳои соли навӣ шод намуд. ҳамчунин иқдоми мазкур ба 26 оилаҳои ниёзманди ҷамоати деҳотии шинк ва шаҳри панҷакент низ амалӣ карда шуд ва ба онҳо маводҳои хӯрока дастрас гардид. ҳар кадоми мо шумо нағз медонем ки Каримов Раҳмонқул яке аз шахсони саховатпеша ва як мададгори мардуми диёр ҳастанд ва дар корҳои ободонӣ созандагӣ дастгирии оилаҳои камбизоат саҳми назаррас дорам. Бинобар ҳамин ман аз фурсат истифода бурда барои иқдоми нек ва таваҷҷӯҳ ба кормандони кумитаи иҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба вакил аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Каримов Раҳмонқул изҳори миннатдорӣ ва сипос мерасонам. бояд гуфт ки ҳадафи асосии ҳукумату давлат ва инчунин ҳизби халқии демократии тоҷикистон ин баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум мебошад. боиси ифтихори ҳизбиёни шаҳри босонии панҷакент аст ки вакили вилояти ҳизб Каримов Раҳмонқул яке аз шахсони хайрхоҳу ободкори водии зархези зарафшон мебошад ки дар ободии шаҳру деҳоти панҷакент саҳми назаррас дошта дасти кӯмаки ин вакили содиқ ба ҳизб ба садҳо нафарони ниёзманд пайваста мерасад. ҷоизи зикр аст ки ин иқдомҳои ҳамешагии Каримов Раҳмонқул ҳамасола дар арафаи идҳои давлатӣ ба собиқадорон ва оилаҳои ниёзманди шаҳру деҳоти панҷакент пайваста амалӣ мешавад. бахшида ба соли нави милодии 2024 роҳбарияти комиҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент кӯдакони имкониятшон маҳдудро бо идашон табрик намуда ба онҳо тӯҳфаҳои соли навиро тақдим намуд. дар урфият мегӯянд ҳар ки хандонад ятими хастаро боз ёбад ҷаннати дарбастаро. бо мақсади шоду хурсандии кӯдакон ва шаҳрвандон кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент тасмим гирифт ки дар арафаи соли нави мелодӣ як гурӯҳ бошандагонро бо тӯҳфаҳои хотирмони соли навӣ табрику муборакбод намояд. бо ин мақсад дар комиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳамроҳи кормандони кумитаи иҷроия 25 нафар кӯдакони имконияташон маҳдудро ҳамроҳи волидонашон дар гирди арчаи соли навӣ пазироӣ намуданд. кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон чун анъана ҳар сол дар арафаи соли нави милодӣ бо як қатор кӯдакон мулоқот ташкил менамояд ва албатта мо мехоҳем ки дар ҳамин шабрӯзи солнавӣ хотири шуморо шод гардонем. муҳтарам пешвои миллат ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон аз он ҷумла ба кӯдакон таваҷҷӯҳи хеле зиёд доранд. модарон кӯдакон таҳти ғамхории муҳтарам президенти кишвар қарор гирифтанд. бинобар ҳамин аз номи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент бо фарорасии соли нави милодии 2024 шумо дӯстияконро табрику муборакбод мегӯям ва орзуи онро дорам ки пеш аз ҳама соли 2024 барои шумо соли саломатӣ бошад. шумо саломат шавитон, шумоон вазъи саломатитон беҳтар шавад ва худатона дар ҷомеа як одами солим ҳис кунед. лекин гуфта мемонам ки бо ҳидоятҳои раҳнамои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат чунин кӯдакон ҳамеша зери ғамхорӣ қарор гирифтанд ва шумо аз мадди назари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳизби халқии демократии тоҷикистон дур нестетон. дар гирди арчаи соли навии ҳизбӣ ки дар daҳлези барҳавои кумитаи иҷроия гузошта шудааст кӯдакон шеъру суруд хонданду рақсу бозӣ карданд ва дар озмунҳои гуногуни соли навӣ низ иштироки фаъолона доштанд. арчаҷон арча тоза омадӣ ба хонаи мо меҳмон омадӣ ва сухчаҳоятро ва бозичиҳоятро оро бидодем то шави зебо. соли нав омад бобо содом ба хонаи мо ва хисак ва гулнос дод акаи думдаро. Ни сурати раслалячка ни су ана расла зимо илетам соная зимоная била. дар дидарча من شعر خواندم درختی بازی عقب نماندم و بنج فقصد
بابای فلکی بگف آفرین بچه شیرین. аз чеҳраҳои шодони онҳо маълум гардид ки зери садои мусиқӣ ки дар ҳавои шодона арғуш мегирифт табашон болида буд. кӯдакон ва волидонашонро раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мурод шукурзода бо соли нави милодии 2024 табрик намуда барояшон саломатӣ ва бурдбориро орзу карда ёдрас намуд ки ғамхорӣ ба ин табақаи аҳолӣ дар меҳвари сиёсати пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мадди назар қарор дорад. дар арафаи соли нави милодии 2024 ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф ихтиёрон ё худ ба истилоҳ волонтеронро қадрдонӣ намуд. бо дастгирии ташкилоти байналмилалии GIZ ҳамкории олмон ва дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф дар ҷамоати деҳоти саразми шаҳри Панҷакент маркази ҷавонон созандагони фардо таъсис дода шуд. маркази ҷавонон созандагони фардо ин як маркази муосири фарҳангию фароғатии наврасону ҷавонон буда маконест ки ҳар як хоҳишманд метавонад малакаву маҳорати эҷодкории худро сайқал диҳад ва ҷаҳонбинии хешро боз ҳам васеъ намояд. роҳбари ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф Малика Додоева ба маркази ҷавонон созандагони фардо омада ихтиёрон ё худ волонтеронро бо соли нави милодии 2024 табрику муборакбод намуда барои насли ҷавон бурдбориву комёбиҳоро орзу намуд. ҳамаи шумоёнро бо омадани соли нави 2024 самимона табрик мегӯям. ба ҳамаи шумо тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили беғам, хонободӣ мехоҳам. бигзор соли 2024 барои ҳар яки мо соли бобарор бошад. ба хонданҳоятон муваффақиятҳои калон орзу мекунам. ҳамчунин дар вазъи тантанавӣ яке аз фаъолҷавон волонтер Диёра Қурбоноваро ки дар муддати кӯтоҳ гурӯҳҳои ихтиёриро таъсис дода корҳои ободониву тозандагӣ ва амали хайрро пеша намудааст бо ифтихорнома қадрдонӣ намуд. диёраҷон 6 гурӯҳро ташкил карда дар ҳамин деҳаи чимқалъа зиёда аз 15 хонадон ба кӯмак расониданд ки онҳо аз шумо хело хурсанд шуданд. барои ҳамин шахсан аз номи худам, аз номи коллективи ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф диёраро барои фаъолона иштирокаш дар ҳамин чорабиниҳо ва дигар чорабиниҳое ки дар ин марказ мегузарад самимона табрик мегӯям. ман ин ифтихорномаро ба диёра месупурам. диёраҷон амонат. ҷавонону наврасон ки дар маҳфилҳои гуногуни омӯзишии маркази ҷавонон созандагони фардо таҳсил мекунанд шеърҳо қироат карда сурудҳои соли навиро низ замзама карданд. Ёлка наряжается, праздник приближается, Новый год, ворот, ребятишек, ёлка ждет. Кто пришел, что принес, знаем мы, Дед Мороз, Дед Садой с бородой. Он нам гости дорогой, он нам ёлки дорогой, с нами песенку споет. За окном снежку стоит, также будет хоровод. Попрошвай с голым старым, мы встречаем Новый год. Мархабо, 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 соли нам, бахтина, шодина, иқболина. Бар тамоми мардуми одам расони соли нам, аз шукӯҳи бахти хуш иқболина. баҳри болида хотирӣ ва хотирмон гузаштани чорабинии соли навӣ аз ҷониби гулдухтарон рақсҳои мавзӯъ низ иҷро гардид. умед мекунем ки сафи ихтиёрон ё худ волонтерон дар маркази ҷавонон созандагони фардо зиёд шуда дар баробари дигарон онҳо низ қарзи шаҳрвандии худро сарбаландона адо менамоянд. чуноне мегӯянд кори неку амали хайр ва кӯмак кардан ин кори хубу муфид аст. гузориши Муниса Атамулоева ва Хаём Ҷораев.
бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. қабл аз фарҷоми барнома мо кулли кормандони ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент, ҳамватанони азиз, хоса сокинони шаҳру деҳоти Панҷакентро бо соли нави милодӣ 2024 табрик намуда ба ҳар яки шумо сиҳат, саломатӣ, умри дарози пурбаракат, хонаи ободу дастурхони пур аз нозу неъматро орзу менамоем. Хайр, шоду пирӯз бошед.